миқдори андоз аз воситаҳои нақлиёт барои ин гуна нафарот чӣ хел мебошад? оё шумо Россия рафтан метавонед ҳозир? Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷаи. Барои андоз аз воситаҳои нақлиёт нархаш боло рафтан имрӯз суҳбат мекунем. Яъне мошина документи солона мекунӣ, ҳамира дар назар дорем. ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед, бо диққат гӯш кунед. Агар ягон нафарҳое ки мехоҳед пул ба даст биёрен аз интернет номери WhatsApp мебароя, ҳатман дар ҳамиҷа бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. андоз аз воситаҳои нақлиёт зиёд шуд. акнун соҳибони мошинҳо чанд сомонӣ андоз пардохт мекунанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаҷми пардохти андоз аз воситаҳои нақлиёт дар соли 2025 4% зиёд шудааст. ин ба афзоиши нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон рабт дода мешавад. яъне ки дар соли 2025 нархи нишондиҳанда ҳозир баробар ба 75 сомон мебошад. аз ҳамин сабаб нархи тамоми чиз бигӯем ки боло меравад, ба хотире ки нархи нишондиҳанда низ боло рафт. миқдори андоз аз воситаҳои нақлиёт дар мувофиқа бо кодекси андоз дар асоси қувваи муҳаррики автомобил, фишори муҳаррики реактивӣ, ном, ҷойҳои нишаст, қувваи боркашӣ, соҳаи фаъолият ва бо истифода аз қувваи як аспи муҳаррик, қувваи муҳаррик ва фишори муҳаррики реактивӣ муайян карда мешавад. яъне ки миқдори пуле ки пардохт карда мешавад барои андози мошин, андози солона, аз ҳамин чизое ки мо номбар кардем аз рӯи ҳамин муайян карда мешавад. ҳозир мо миқдори қувваи аспи мошинҳоеро мегӯем ки мисол фоизош баъдан хутон маълум мекунед ки мошини шумо муҳаррикаш чанд қувваи асп мебошад, ҳамин фоиз ба шумо тааллуқ дорад. яъне то 250 қувваи асп 7.5% аз нишондиҳандаи ҳисоботӣ, аз 250 то 300 қувваи асп 10% аз нишондиҳандаи ҳисоботӣ, аз 350 қувваи асп боло бошад 15% аз нишондиҳандаи ҳисоботӣ. яъне нишондиҳандаи ҳисоботӣ ҳамун пештараш чӣ қадаре ки мебошад плюс мисол 15% дигар дар болош ҷамъ карда баъдан аниқ мешавад ки чӣ қадар мисол чандсад сомон нархи андози мошини шумо боло рафтагиаст. ва як чизи муҳими дигаре дар инҷа қайд карда гузаштан мумкин аст ки нафарҳое ки электромобил доранд барои ин гуна нафарот чӣ хел мебошад. соҳибони воситаҳои нақлиёт ки муҳаррики он пурра бо истифода аз барқ кор мекунад, танҳо 50%-ро пардохт мекунанд. яъне ки 50% мебошад. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, ин бод як информатсияе ки барои ҳамаи мо шумо бигӯем лозимӣ мебошад. ба маълумоти шумо хостем расонем ва акнун комментарияҳои шуморо мехонему ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ба ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар кардан лозим бошад. бихоҳем ки соқу саломат ба хости худо рафта барбигарден, вориди Россия шавем. боз номери аму одамо мебирояд, бовариноканд, дилпуранд, границаи Қазоқистон мебаранд. як нафар нависондаи салом акаи Сорбон. синну соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ боло рафтае мегӯянд. роста ё ин ки не? Не бародари азиз, ягон тағйирот ва иловаҳо дар ин мавзӯъ ворид шидагӣ нестае. беша нависондаи салом акаи Сорбон. курси рубл бо поён рафтестай. чӣ баб? курси рубл бигӯем 1 сомон ё 2 сомон назар ба пештара поён рафтагиай. чӣ хеле ки медонед 98 сомон ам шид, 100 сомон ам шид, вале ҳозир стабилна як хел рафтестай. тақрибан як моҳ зиёд шид ки фақат болоравиш дар назар мебошад. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. агар мо шуғли аҳолӣ бирем, отпечатки супорида мешавад дар ҳамуҷа барои пеш аз Россия рафтан. дар уҷа ҷои шиноснома ва раводӣ дастай ҳамуҷа мерен шиносномаи хориҷитона пешниҳод мекунен, шумо дар ҳамуҷа метавонед ки отпечатки бисупоред. яъне тамоми даниётона пробиват мекунанд, месанҷанд ки оё шумо Россия рафтан метавонед ҳозир ё ин ки не. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. ҳозир аблава сар шидагиай ё ин ки не? аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. ҳозир сар шидагӣ нест бародари азиз. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. вазъият дар Сахарова чӣ хеле боша ҳозир? дар Сахарова ҳозир вазъият хубе, қабул ҳаст, яъне ки очирад бисёртаре тамом. аз сабабе ки то 30 апрела муҳлат додагиянд одамои бедокумента 630 000 номаш дар реестр биромадагия
ҳамо бояд документҳошона 100% кунанд ва ҳамин хотир одам бисёрад. ҳатта қабул ҳастай мегӯем видеоҳои баъзе подписчикое ки роӣ мекунанд ҳам суҳбатем мебинем ҳама 100%. Баҳром Тешев нависонда: салом акаи Сорубон. Ҳозир аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Турсия прямои рейс ҳаста ё ин ки не? Меган ҳамин рейси Турсияра атминид мекунанд. Чӣ хе боша ҳамин? Камтар мефаҳмондем. Ягон информатсия дар ин мавзӯъ нест ва и гапи шумо и гапе ки касе гуфтагия ягон асос надорад. Чӣ хеле ки пештар бид рейсҳо ҳозирам ҳамун хел ҳастай. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон. Мегуфтем ки як каписар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? Як каписар аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастай, лекин бояд ки ҳатман хитона касое ки як фарзанд ҳастен дар қайди военкомати ҷойи зисти хитон бигзорен. Агар ки нагзорен дар қайд, мисол ба номи шумо повистка омадан мегирад. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Зиндаву сарбаланд бошед.